дар майдони парчами давлатии маркази шаҳри Исфара чорабинӣ бо шукӯҳи савгандёткунӣ навазкарони қисми низомии 02267 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар маросими савгандёткунӣ ҷавононе ки дар даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайвастанд иштирок карда ваъда доданд ки барои ҳифзи марзу бум пойдории сулҳу субот саҳм мегузоранд ва ба халқу ватан садоқатмандона хизмат менамоянд. давоми беш аз як моҳи хизмати навазкарии худ онҳо меъёрҳои оинномавӣ ва дигар уҳдадориҳои ҳарбиро аз худ карда барои ёд намудани савганди ҳарбӣ омода шуданд. акнун савганди ҳарбӣ ёд мекунанд то ки ба ҳайси сарбозони комилҳуқуқи ватан тамоми вазифаву уҳдадориҳои ҳарбиву хизмати худро мустақилона иҷро намоянд. ҷавонаскарони омода ба хизмати ҳарбӣ бо амри командири қисми низомӣ ба маркази майдони сафороӣ саф кашида дар назди иштирокчиёни ин чорабинӣ сатрҳои савгандномаро ба забон оварданд ва барои дифоъ аз ин марзу бум ва хизмати содиқонаву софдилонаро адо намуданд қасам ёд карданд. ман сарбози қатории Ҷамолов Муҳаммад Иқбол ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи худ ва ба сарвари давлат савганд ёд мекунам ва бо тантана қасам мехӯрам. агар ман ин қасами бо тантанаи худро шиканам бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. албатта ёд намудани савганди ҳарбӣ барои ҳар як навазкари қисми низомӣ лаҳзаи хотирмону рӯзи фаромӯшнопазир шуморида мешавад, зеро онҳо баъди қасамёд кардан чун сарбозони комилҳуқуқ дар роҳи ҳимояи ин сарзамини аҷдодӣ ва иҷрои бечунучарои вазифаҳои муҳими хизматӣ масъулияти бузургеро бар дӯш мегиранд. من سرباز قطاری نیازف ابراهیم خوجا کامل خوجایویچ ما امروز برای صداقت به وطن حفظ و منفعت های ملی حفظ نمودن خاک اجدادان گذشتگان خویش این چنین با سری بلند ادا نمودن خدمت حربی و به نزد پدر مادر با سری بلند برگشتن سوگند یاد میکنیم. сипас роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр намояндагони бахшу соҳаҳои гуногуни ҷомеа ва волидону наздикони сарбозон фарзандони далеру шуҷои ватанро ба муносибати қабули савганди ҳарбӣ самимона табрику муборакбод намуда таъкид доштанд ки маҳз бо шарофати садоқату ҷасорати касбӣ фидокориву ҷонисорӣ ва хизматҳои шабонарӯзии хизматчиёни ҳарбӣ дар сарзамини поки ниёгонамон сулҳу субот пойдор аст ва имрӯз ҷомеаи кишвар зиндагии осоишта дорад. ҳамин тавр ҷамъомади тантанавии қабули савганди ҳарбӣ аз ҷониби гурӯҳи навазкарони даъвати баҳории соли равон бо гузашти низомии ҳайати шахсӣ ва таҳти навои оҳангу таронаҳои аҳли ҳунар ба поён расид. собир айюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор.